Гулдухтарони азиз, ман беҳтарин хушхабарро дорам барои ҳар яке шумо. Ширкати Эрсакро ман барои шумо тавсия медиҳам. Ширкати Эрсак ширкати туркӣ буда, аз дигар ширкатҳо ба куллӣ фарқ дорад. Он духтароне, ки ба кор медароед ва дар аввалин моҳ метавонед, ки соҳиби маоши калон бигардед. Ҳамагӣ 10 балл мекунед ва аз таги худ як нафарро мебаред ва метавонед, ки ҳам соҳиби тӯҳфаҳои калон бигардед ва ҳам соҳиби маоши хуб бигардед. Дар аввалин моҳ фурсат аст, ки шумо ҳам маош бигиред, ҳам тӯҳфа. Ин ширкат дар рӯзи зодрӯзҳои шумо рӯзҳои хайриявӣ дорад, ки барои шумо маҳсулотҳо арзон аст. Ғайр аз ин, апаи Аминабону ҳама маълумотро барои шумо медиҳад, ки шумо чӣ гуна даромада ба кор шурӯъ мекунед, чӣ гуна маош мегиред, чӣ гуна маҳсулотҳоро харидорӣ мекунед. Ғайр аз ин, ин ширкат маҳсулотҳое дорад, ки барои хароб шудан, барои фарбеҳ шудан, барои бемориҳои гуногун, бемориҳои занона, ҳама намуди маҳсулотҳо бо сифати баланд имконият аст, ки ҳамаи бемориҳои шуморо метавонад, ки шифо бахшад. Ҳам кор карда, ҳам худро сиҳат. Ака, усубе, гӯш ку, бози ҷарас таме бирорум, аму Наврӯзу чӣ охи? Маём Наврӯзе, бача. Эй, инами ай Наврӯз маълум ай. Бози мезанам, де мезан. Ҳами ҷанг каданӣ набошӣ, гиҷо миёй? Оли бету. Бахшиш, ҳоли шумо мерем магазин, бо памперс бихаред. Чор донаи дигаш монда. Ҳам ту 300 сомда памперс намегиред? Мебахшенда, хушрӯ нигоҳ кунем, намешавад. И писарам не, шавҳарам аст. Мана молодец гӯӣ, молодец, зӯр гӯӣ, шоколад баригӣ. Дар зиндагим ҳамин рӯзо, ки мақсад, дар рӯзи хурсандиим, дар чим падарам дар наздам нестам. То ҷое мо фаҳмидем, Масрур, шумо бояд оиладор шавед. Апаҷон, ман нияти оиладорӣ доштам, қатъи ду нафар қатъи гап задум. Як нафараш ба ман шарт монд, ки мақсад, чизе ки кор мекунӣ, ойлик мада метӣ. Баъд мобайн гапҳомо гирифт ай қафои видео. Мегӯям, ҳамин апаи Фарҳаноз дар куҷо бошам? Як соат боз мекунам, намеёбам. Дар барномаша чӣ саволо медода бошам? Бу, ман апаи Фарҳаноз каме пеш шумо. Салом, апаҷон. Ассалому алайкум, хуш омадед. Салом. Чӣ хел шумо? Мешавад. На соз, саломатон на? Меша, апаҷон. Бахшиш, марҳамат, гузарен. Нагам, а интизоритон на чишидам. Марҳамат, гузарен. Салому дуруд мегӯям ба ҳар яки шумо, мухлисони сомонаи Фарҳноз Лайф. Баъд аз вақтҳои на чандон тӯлонӣ боз расидем ба дидори ҳам. Дар барномаи навбатӣ даъват намудаем Масрур Солиевро, яке аз ҷавонҳое, ки на он қадар қади баланд дораду, вале дули бузург дорад, ҳунари хуб дорад, истеъдод дорад ва имрӯз даъваташ кардем дар барнома ва хостем, ки дар зиндагиаш, аз кору фаъолияташ, аз рӯзҳое, ки имрӯз чӣ гуна сипарӣ мекунад, пурсон бишавем. Шуморо хушомадед мегӯем. Раҳмат. Масрур. Апаҷон. Саломат бошед. Чӣ гуна кофта кофта омадед? Хай, дар Инстаграм дидем шуморо, баъд дидем, ки чи видеоотона, гапотона, баъд маъқул шид. Саломат бошед. Барноматон. Додарҷон, шумо чанд сола ҳастед? 21 медорам, апаҷон. 21 медароед. Ягон ҷудо мехонед? Донишгоҳи санъат ба номи Мирзо Турсунзода. Дар куҷо ба дунё омадагед? Деваштӣ, шаҳри Хуҷанд. Беҳтарин, саломат бошед. Чанд сол боз аст, ки шумо блогерӣ мекунед? 2 сол мешавад. 2 сол мешавад. Ғайр аз ана ҳамин блогерӣ дар саҳифаҳои иҷтимоӣ, боз дар ягон кино ёки дар ягон клип нақш офаридагӣ ҳастед? Не, ҳозирашта нав сар кардастем. Нав сар кардастед. Беҳтарин. Ана ҳамин мақсади асосие, ки шумо бояд блогер мешудед, аз куҷо сарчашма гирифт? Аз чи, ҳамон видеоҳое, ки блогерҳо дидам, баъд шавқ дорам барои блогер шудан. Бисёр ман видеоҳои шуморо тамошо кардам, якчандтаашро баҳри мухлисон пешниҳод мекунам. Зиёдтар бо ана ҳамон Мугамбо, бо ҳунармандони ҳаҷвнигор шумо роликҳо, видеоҳо сабт кардаед. Мегуфтед, ки ана ҳамин аз куҷо сарчашма гирифта, шумо бо он касо вохӯрдеду чунин видеоҳоро баҳри мухлисон пешниҳод кардаед? Дар Инстаграм видеоҳошонро дидам, акаи Мугамбаро, баъд маъқул шид. Баъд шогирдашона, акаи Самандар. Самандар Про. Да, Самандар Про. Баъд о наиста омада, ки ҳамихе видео мекунӣ хитма, тамом гуфтам. Баъд о даъват кардам, парки Победа рафтем. Баъд дар онҷа устод Мугамбо бо чанд нафар дига блогерҳо буданд. Баъд шудам, биё қитимо ҳамкорӣ мекунем, видео мекунем. Баъд қитиҳошон видео кардем, дар Ютубам пафтам, дар Инстаграмам пафтестам. Мардум чӣ гуна қабул кардан ҳамин чизро? Ҳозирашта ҳамаш мардум қабул кардастанд, навистастанд, ки дар комментария. Пешравӣ кунем, бо видеои нав бирорем. Беҳтарин. Масрур, то ҷое мо медонем, шумо ана ҳамин ихтисоси актёрӣ мехонед, а? Ҳо. Барои чӣ интихоб кардед актёр? Яке завқ доштед барои актёр шудан? Ҳам завқ доштам, ҳам, апаҷон, барое ки ман бо ин қаду бастам мардикорӣ карда наметавонам ё дигар ҷо кор карда наметавонам, барои ҳамин актёрӣ чӣ кардам. Барои шумо душвор нест, қади кӯтоҳ доред, дар роликҳо бозӣ кардан, дар ягон кино бозӣ кардан барои шумо душворӣ надорад? Хай, камтар душворӣ дорад, лекин худам мақбулам. Худатонда маъқулаем? О. Беҳтарин. Ҳаст ҳолатҳое, ки шуморо ягон вақт таъна карда бошанд, яъне ки дар назди ҷураҳое, ки дар назди ҳамсинфон, дар назди ҳамкурсон аз ҳамин чиз шумо ранҷида бошед? Ҳо, дар вақти мактабиам ҳамсинфом даже масхара мекарданд, муаллимо маро ҷудо мекарданд. Лекин дар донишгоҳ не, ҳурмат мекунанд, ҳамкурсон дастгирӣ мекунанд, устозон дастгирӣ мекунанд. Беҳтарин. То ҷое мо фаҳмидем, Масрур, шумо бояд оиладор шавед. Ҳо, апаҷон, ман нияти оиладорӣ доштам, қатъи ду нафар қатъи гап задам. Як нафараш ба ман шарт монд, ки мақсад чизе ки кор мекунӣ, ойлик мада метӣ. Баъд дуюм нафарашон мегӯянд, ки хай, ман туда розӣ мешавам, қатъи ман зиндагӣ, қатъи падару модарат не. Барои чӣ ин гуна шартҳое, ки ин қадар душвор? Хай, намедонам, апаҷон, одам ин шартҳо маъқул будай. Хуб, беҳтарин. Дар оилаи шумо ягон нафари дигар ба мисли шумо ҳастанд яки як Не, нафар? Апаҷон. Чанд нафарем дар оила? Мо дар оила шаш нафарем. Ҳама бар зиндагии худ? Ҳо. Як бор нафаҳмидем, ки шумо аз рӯи модарзодӣ ҳамин гуна ҳастед ё ки баъдан? Не, апаҷон, ҳама чи дар авлоди мо, дар оилаи мо ихе набуд одам, просто я ман дар авлоди мо ҳамихе шудам. Чӣ гуна аст ҳолатҳое, ки барои шумо аз ҳама рӯзаи вазминтарин дар зиндагии шумо кадом рӯз аст? Дар зиндагим ҳамин рӯзое, ки мақсад дар рӯзи хурсандиим, дар чим падарам дар наздам нестам. Шумо падар доред, агар дар қайди ҳаёт ҳастанд? Моро пафта рафтагиам. Чанд сола будед, ки шуморо падаратон партофтанд? Синфи 10 будам. Ва ин қадар калон будед, баъд партофтанд? Барои чӣ? Барое ки додарам ай баъди ман бачан, ки не, гапи чапи хонвай шид, модарам қати гапошон вай шид, баъд мо деха эътибор намедодам, барои ҳамон партофта рафтагиам дар Русия. Ҳозир аҳволтон хабардор ҳастанд? Ин аз байн ин қадар сол гузашт, алоқа Ҳозир намекунад? Фақат модар асосан ёрдам мекард, гиматан фақат модарам. Модаратон шаш фарзанда чӣ гуна хӯрондан, пӯшондан, ба ин қадар ба воя расондан? Модарам дар шаҳрҳои Русия рафтан, кор кардан, ҳозирашда дар вилояти Суғд хирург кор мекунам. Беҳтарин. Дигар шавҳар накардам? Не. Чӣ гуфтанӣ ҳастед барои ҳамон мардҳое, ки фарзандонро бузург мекунанду дар бузургӣ бояд меҳри падарро бинанд, аз тарбия аз падар бигиранд, ҳар чизе ки бояд қадам бимонанд, бояд аввал падарро нигоҳ карда, баъд қадам бимонанд, тарбия аз падар бигирад, меҳр аз падар гирад? Дар ҳамин ҳолат фарзандро мепартоӣ, мешиканӣ фарзандро. Чӣ гуфтанӣ ҳастед? Мен корро накунам. Мақсад чӣ, ба дунё мебарам, мепартоя, меравам, барои дунё мебиёрам, баъд мепартом, меравам, чӣ фоида оварда? Агар шумо дар оянда падар шавед, чӣ гуна рафтор мекунед? Ман дар оянда агар падар шавам, барои фарзандам вақт бисёртар вақт ҷудо мекунам, барои корош дастгирӣ мекунам, чизе ки кор мекунам, дастгирӣ мекунам. Яъне ки шумо чизе ки аз падари худ надидед, ба фарзандони худ Медиҳам меҳр. Саломат бошед. Ягон видеоҳое, ки худ рол бозӣ кардаед, нақш меофаред ягонтаашро? Видео ман асосан қити якем мегӯям бояд. Ягон ҳолате ҳаст, ки ҳаҷвнигор боша, ҳаҷвӣ бошаду шумо барои мо нақш офаред, яъне ки ягон шеърро ба тарзи монологӣ хонед ё тарона хонед, ягон ҳунари актёрии худро баҳри мухлисон нишон диҳед? Ҳунари актёрӣ ман бисёртар дар чиай донишгоҳи этюд бозӣ мекунам. Ягон лаҳзааша пешниҳод мекунам? Масалан, этюд дар замин мешавад беовоз. Марҳамат. Масрур, шумо як гурӯҳи корӣ доред, мисле ки бо Мугамбову дигарҳо кор мекунед, як гурӯҳе доред, ки барои О. пешниҳод кардан ҳаҷвниҳои худро? О, командаи худам будам. Масалан, дар командаи ман се нафар писар буда, як нафар духтар буд, апаи Зуҳро буданд. Баъд видео мекардем. Масалан, ман як асосии видеом қати ҳамоно буд. Якум видеом қати ҳамоно буд, кардем, видео мекардем. Баъд мобайн гапҳомо гирифт ай қафои видео. Баъд чӣ сон, баъд бас кардам видео кунӣ, бас кардам, ки акаи Мугам бо чӣ кардам, даъват кардам, ки биё, қати мо видео кун. Баъд озе бо акай Мугам бошон кор кардан барои шумо осонтар аст? О, осонтара. Беғарзи акаи Мугам бу қати бо дигар блогерҳо чӣ мекунам. Чандин блогер қати шумо видео кардагиан? Қати акаи Афандӣ бози як видео кардагем, бо як видео қати акаи Таҷише мекардаги ният дорем. Яъне ки аз ин пас видеоҳои шуморо мо метавонем, ки пурра дар сайти Инстаграми шумо, дар Ютубҳо даромада тамошо кунем. Нақшаҳои шумо дар оянда чист? Нақшаи ман асосан актёри чӣ хуб ва блогер. Дар оянда блогер, ки ранги Абдурозиқ. Беҳтарин. Дӯстони азиз, мухлисони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ки ана ҳамин бародари моро, мисле ки ана ҳамон Абдурозиқ блогере, ки аллакай тамоми дунё мешиносаш, қадраш мекунанд, бигзор ана ҳамин гуна дастгирияш кунемо, то ба мисли ана ҳамин Абдурозиқ як тоҷики дигар тавонад, ки Тоҷикистонро дар тамоми дунё муаррифӣ намояд. Чӣ ногуфтаҳое дар дил доред, ки баҳри мухлисон бигӯяд? Просто дастгирӣ кунам, гапҳои безеб нанависам дар комментария, ҳамин. Дигар ҳамаш наст? Дигар ҳамаш аст. Ана ҳамин қадаре ки интизор шудед барои барнома, лоиқ дошт? О. Саломат Мақбул бошед. шудам. Зинда бошед, ки ин қадар рӯзҳо шумо интизор гаштед, ки мо шуморо барнома даъват кунем. Ҳазор раҳмати калон барои Шумо омадантон. бояд раҳмат, апаҷон, барои даъват кардагитон. Зинда бошед. Ташаккури зиёд. Як бори дигар хуш омадед ба барнома. Раҳмат, апаҷон. Аз ин пас барномаҳо, аз ин пас видеоҳо, аз ин пас он чизҳое, ки дар дил доред, орзуҳо, баҳри мухлисон пешниҳод кунед. Ман боварӣ дорам, ки мухлисони сомонаи Фараҳноз Лайф шуморо дастгирӣ мекунанд. Раҳмат, апаҷон. Раҳмат, хуш омадед як бори дигар. Дӯстони азиз, мегӯянд, ки боғ бо як гул боғ намешавад. Бо ана ҳамин дастҷамъии якдигар мо метавонем, ки боғ бисозем. Яъне мо метавонем, ки ба дастгирии якдигар як ҷавонро ба орзуҳои дилаш бирасонему тавонад, ки он актёри машҳур бишавад, номи Тоҷикистонро дар садҳо ҷоҳо бардорад. Аз ин рӯ аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ки Масрурро ҳама якҷо дастгирӣ мекунем барои видеоҳояш. То барномаҳои дигар хайр, азизон. Нафароне, ки қадди паст дораду мехоҳед қадди баланд дошта бошед, ё ин ки фарбе ҳастаду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки хароб ҳастаду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки занҳое, ки аз бемориҳои занона азият мекашанд, ё ин ки аз дардҳои меъда, рӯда, гурда азият мекашанд, ба ҳамаи ин ширкати Шифофармо кӯмак мерасонад. Ё ин ки занҳое, ки аз морщина ё аз доғҳои сафеди рӯй азият мекашанд, ба ҳамаи ин ширкати Шифофармо кӯмак мерасонад. Ғайр аз ин, ширкати Шифофармо барои шумо ҳиҷомаи бепулро пешниҳод менамояд. Касоне, ки дар шаҳри Москва қарор дорад, ҳам рафта ҳиҷома кунед, ҳам доруҳои худро дастрас намоед. Марҳамат.